авлио будааст. Не. ҳар як идея ки сари инсон ба мебиёяд, ҳамина парвардигор винушад мекунад ки ба сабаби ҳамин инсон, ҳамон ҳаёти ҳамон мардум ба дигаргунӣ биёрад. Не ки одамо баъзеш ки мана ин норма паст фикрат шавад, идея ҳаст. Сари шумо ба идея мебиёд, 10 кас 20 кас мебиёд. Не ки аз дарони 10 кас 20 кас як кас худаш боварӣ дорад ҳавай мекунад амин кара. Вақте ки вай як кас мекунад, инош мегӯяд, дей ман давно медонистам ки кор кардан мешавад. шумо дидеги ҳамин хеле одамо ҳаётатон мегӯяд ман давно медонистам ҳамин хеле фикраш ҳамин идея ман гуфта будам ҳамин ҳеҷ ки бовар накард. Вақте ки ман гуфтам зан бовар накард, додаро ҳеҷ ки мана дастгирӣ накард, не ки мешудааст. Вай одаме ки худаш ба боварӣ надорад чӣ кор мекунад? Он ищет поддержки. Баъд мебиёду ин одам ба мегӯяд, ин одам ба ин калаш ба ин идея тем более нест. Ин одам вообще конкретно убивает маленький надежду. Бо ин ба оилаш мебиёд ёки хешаш мебиёд як кас дига ба ҳамин мардуми мо ба чия мегӯяд накун ки намешавад. Ин мощный шиёр да халқи мо ба накун. Чо мекунӣ карда худат байташ бисёр накун. Всё. И соответственно бараш мебурад. Неки Худованд, Всевышний никому не дает нарушать его планы. Никогда. Мы хотим, чтобы мы точно памятуем. Всевышний никому не дает нарушать его планы. Вақте ки вай ҳамон чиза идея дод сар як кас ба, ту накуни як кас точно мекунад. Ин ту мефаҳми ин чиза, намефаҳми ин чиза, се равно Худованд ин кора мекунад. Ба дасти ту не, ба дасти дига кас мекунад. Парвардигор намебиёд ки инчи ба роҳ созад, ё балиса созад, ё ки гес созад, ё ки там завод созад. Дуруст ме? Ҳава аз дасти одамо хати мекунад. Не ки ту накарди, обязательно дигаро хати мекунад. ҳамин аз хотиротон набароред ки Худованд ягон вақт намемонад ки як кас планаша мушай кунад. Это всегда так. Ҳамин чиза ки одам фаҳмид, что раз это у меня дано, а почему бы не бороться за него? А почему бы не делать этого? Ту ба сараш меши, ба Худованд баракаша метиҳад. Ту ба сараш шудан мегирӣ ва мебинӣ ки як одаме пайдо мешавад ки маслиҳатат метиҳад. Мебинӣ ки як тараф ресурс пайдо мешавад. Ман ҳамин кадомотон ягон бар худотон хона сохтагӣ ҳастед. Барои худатон хона сохтед. Хезетон аз ҷоҳатон. Хезетон. Худатон хона сохтагӣ. Дуруст? Хезетон. И ҳозир як чизи интересне чӣ мепурсам? Ин беҳад зарур деа. Ҳамон вақте ки хонасоза сар кардед, 100% пул доштед? Чанд фоиз ҳамин пули хона ба расход кардагитон самом начале был у вас? 50-60%. Доштед наличные, ёки куҷои дига будай пул? Не, буд. Шуд, раҳмати калон. Шумо? 30%. Шумо? 30-40%. Шумо? 50%. Шумо? 30-40%. Шумо ба 100% буд? 20%. То есть аз 4000 ки шумо расход кардед 7000 буд. Раҳмати калон. Дидедми? Раҳмати калон шунday. Нигоҳ кунед. Ҳаёт ҳамин ки надо начинать с того, то, что есть. Ман ҳамин компаниям сохтам абсолютно бепул. Чунки $3 миллион бо қарз будам. Пул набуд, ҳечи набуд. Фақат қарз буд. Ҳозир ман инҷа ба навистам, идея, план, команда, система. Ягон ҷош ба пул навистам. шумо мана ҳамин чӣ дар кор барои муваффақ шудан. Ҳамин чӣ бошад пул худаш одам мегирад. Пул раст дунё ба пуле ки мегӯяд ки мана гиред кор куни қатима. Мана ҳамин чӣ бошад. Мана ҳамин чӣ дар кор. Основном чӣ? Не деньги нужны бизнесу. Бизнесу нужны вот эти вещи. Значит, ҳозир мерем инҷа. Нигоҳ кунед. Идея фаҳмидед ё не? Вақте ки Худованд идея дод, созидающая идея, агар ки шумо ҳамон накардед, амале накардед, бовар накардед, аболош кор накардед, план насохтед, измеримаст накардед, аста шумо аз хотиратон вай чӣ бурумадан мегирад, не ки як касе пайдо мешавад ки ин кора мекунад. Барои ҳамон шумо бояд ки ба сараш шавед. Вақте шумо ба сараш шудед, информация ҷамъ кардана сар кардед, шумо мебинед ки Худованд шумо ба аста қувват метиҳад, барака метиҳад. Мебинед ки агинҷа як тараф пайдо шуд як одаме ки роҳ нишон дод, пайдо шуд як одаме ки шумо ба связ дод, мегӯ фалон ҷо меред, фалон ҷо ба фалон чӣ ай. Аста кортон пешрафтан мегирад. Як рӯз ба ҳама чиза шумо намефаҳмед, не ки як муддати муайян ба мешавед чӣ. Значит, чӣ кор кардан дар кор идея? Изучат карда, измерима сохтан дар кор. Полностью превращайте в план. Вақте ки вай измерият кардед ку, полностью план ба табдил меёбад. План гуфта чиза мегӯем?
полностью конкретные пошаговые действия, расписаны на бумаге. Когаз ба арзун кохе. Нигоҳ кунед, ҳамин дома сохтан ба аввал коғаз ба пайдо шудаги ё не? ҳамин либоси шумо аввал коғаз ба пайдо шудаги ё не? Ман ҳамин телефону, ман ҳамин телевизору, компютер, ҳамин аввал коғаз ба чертёж пайдо шудаги ё не? Даста барошта такрор мекунем. Любая идея, которая набирает форму, она рано или поздно осуществляется. Абсолютно любая идея. Хотратон ба гирифтестед. Любая идея, ки шумо ҳамон форма додан тоед, чӣ хел как выглядит, как он як рӯз вай амалӣ мешавад. Барои ҳамон мушкили одамо чӣ? Ҳамин майни сараша сала как азоб дода, ҳава форма додана ёд гирифтан дар кор. Кала тума ҳамин хел идея ҳай, всё, сядьте, думайте, как это будет выглядеть. Коғаз ручка гиред, а ҳама коғаз ручка чизи осон. Бросат кардан гиред. Худатун ба зуратун нарасид, я он кас дигам қабатума гиред. Команда созет, давай подумай, у меня есть такая идея, давай подумаем так. Как это можно сделать? Шишта партофтан гиред. Ҳамин чиза коғаз ба ки оварда форма додан тавонистед, ман точно мегӯям ки вай реализация шуда мегирад. Нигоҳ кунед. Богатство, диққат кардистед бачо, богатство ин пулдорӣ нест. Богатство это владеть мощным стратегиям. Боигарӣ ин пулдорӣ нест. Агар ки шумо пул дореду, неки план надоред, пултун нест мешад. Инфляция мехӯраташ, аста нест шуда бурафтан мегирад. Ман нигоҳ ки баъзе одамо наследство мегирад ё ки лотерия виград мекунад, пул дорад, неки план надорад. Аста вай пул нест шуда мебуравад. Барои ҳамон боигарӣ ин пул нест. Боигарӣ ин чи ай? Мощная стратегия, план, стратегический план. Шумо ба плани бақувват будашед. Ҳозир ҳам ту банк равед, гӯё ки ман ба пулти $1 наметиҳад. План нишонаш дед $1 миллион метиҳад. Ки фаҳмӣ? ҳам ту банк равед ҳозир, гӯё ки ман ба пулти наметиҳад. Гӯед ки ман ин плани ман $1 миллион, $100 миллион ту метиҳад. Бовар мекунед, ин банк $100 миллион метиҳад ту. Аҷоиб. Странно. Одам ба ман ба бовар намекунад, коғаз ба бовар мекунад. Ки фаҳмид? Фаҳмидастед ту? Диққат кунед. А что привлекает деньги? План привлекает деньги. Она на всегда говорит. План привлекает деньги. План привлекает успех. План принесет вам куча успех. Ман ҳозир бачо общий манехел кардат детально гуфта рафта студам, шумо ҳаётатун ба ҳаракат кардан адаптировать кунедтун худотун. Фаҳмидастед, не? Значит, гумон накунед ки бо як чиз дига мегӯям, диққат кардастед. Ҷое ки шумо меҳнат мекунед, унҷо пул нест. Деньги здесь, люди работают тут. Ҳозир шумо действительно ҳозир майни сари шумо шок ба меафтад. Как? Я там с утра до вечера работаю, чтобы успешно стать, а деньги не там, что ли? Не, деньги не там. Хаст, диққат кунед, я? Богатство мана инҷиба аст. Умственного труда, физического труда – это всего лишь импульс. Как стартер заводит машину, а ина наму хел барин. Адаму мана инҷиба кор карда мегардад, на самом деле унҷиба успеху пул нест. Вон здесь есть деньги, где умственно. То есть ҳамон коре ки шумо карданед, как делать его более умнее. Нисбати конкурентатон. А барои ки ҳамон кори шумо карда истодагия нисбати конкурент шумо умнее кардан тоед, более технологически, более эффективно кардан, шумо бояд ки 10 дараҷа аз худатон 2 баробар, 3 баробар умнее бошед. Ваш мозг должен видеть дальше, должен видеть глубже, должен видеть шире. Ки сепочка ценности сохтан тот. Ин чиза шумо аввал майни сартон ба ки дидед, аввал инҷиба пайдо мешад, ба дастатумо пайдо мешад вай пул. Аввал инҷиба пайдо мешад, ба кисатумо пайдо мешад. Барои ҳамон пула ин ҷое ки кор мекунед ку, унҷиба кофтан намешад. Пули муваффақият ман дига ҷоба. Значит, умственно. Барои ки ин гапа ма фаҳмед, ман як мисол мебиёрам. Ин мисол бисёр мисоли беҳтарина, сразу мефаҳмед ҳозир. Ин кейс. Барои ки ҳамон чизе ки ҳозир гуфтагим. Кейсе хуб. ҳар боре ки ман қишлоқамо мерам, ҳамин қишлоқамо ман гап мезанам доимо, мегӯям ки кори сиёҳ кам кунед. Кори ҳамон коре ки карда истоди, фикр кун ки ҳамон кора чӣ хел беҳтар кардан метавонӣ, баъд кун.
Не просто работать тупо, надо умно работать. Боксер, когда думаешь, чемпион мешает? Тот, который тупо бьет, или тот, который умно бьет? Согласны? Станет чемпионом только тот, который умом друется. А тот, который просто тупо бьет, может быть, он сильнее, но он проиграет. Это так. Он точно проиграет. Надо умно быть. А на айна намехет.